Ина бародаро ғнаҷини ёшак. Ира чанд мегӯй? 3,5 ҳазор сомониш мега. И бозор чанд чика? 2,5 ҳазор сомонӣ бозор бародаро. Ғнаҷин. Ира чанд мега яка? Бақача ғнаҷин? Ғнаҷина я? 3300? 3300 сомониш мега. Бозор чанд чика? 29? Бозорда 2900 сомониш мега. Тағой чандиш мега ира? Ира 4200. Бақача я? 4200 сомониш мега бақачара. И бозор чанд чика? Бозор 4 шка бура? Бозорда 4000 шкам бародаро, дақиқа додагиш нест. Тағой чандиш мега ира? Бақача ё ғнаҷин? Ғнаҷина 3800 сомониш мега. И бозор чанд чика? Бозорда 3450 сомониш кам бародаро. Ҳар дуса 600 бародаро нарх ғнаҷин. Раҳмат калом ака. Ака ира чанд мегӯ? Бепул ака барои канал бепул ака. Боши ака. Надорам ки нарх чанд. Барои чӣ? Медуни охе мо чанд боши даст меёнга меши. Ғнаҷина я? 2000 сомонӣ мега. Бозор не мардак гори бугу ака. Мардак гори чандиш мегӯ? 2000 бу кор нагирем. Номро табтим биён инҷа. Баъд будан биё 2000. Чандиш мегӯ мардак гори? Э ту ту агар да ҳаёт да 2,5 ҳазор яра метиё. Та мешафиқат чу як ба як. 3000 сомонӣ. Бозор чанд шикар? Бозор чанд шикар? Бозор ҳар хел. Ҳар хел кайсан ша? Бародаро 3000 сомонӣ. Иша чанд мегӯ ака? Ам 3000 я? 3000 сомонӣ шумо бародаро бу савдо мешавад. Ғнаҷина на ҳамаш? Офтоб як кадом бигира бо 2,5 метавонад. Ту да гапат намесиде ки дақиқа наметӣ. Агар медушуд то ин қададаи бозорро месодӣ. Медунам ё. Раҳмат ака. Ака ира чанд гуфтӣ? Ё ахима. Ёшам эхтан? Инам ёшам ҳамун нарх дастам бародаро. Лекин намедум ака акам шӯхӣ кайсас ё рост мега. Надорам. Через сайт кадом биё ку? Мардак гул 2,5 метавонад. Номер телефон таптӣ? Чанда номер телефон? 93 93 409 409 0057 0057. Ина бародаро занг зане, ина занг зане. Ака ҳози не ака. Ҳози ҳамун пага мепартом, ҳози занг занан 2,5 ҳазор ина занг зане метияту. Агар номри худша гуфта боша. Номи канали худат буган ма ча канал? Таҷи хариду фурӯш. Ина бародаро аз номи канали мо сухан кунед, арзон мена метияту. Тағойра чанд мегӣ? Бақачара 3800 сомонӣ шунида бақача акора. И бозор чанд шука? 36 шука, 3600 сум бозор кардиш бародаро, дақиқа додагишу нест. Бақачаҳои ёш ёш. Ёшам бақачаан? О, ёша 34 кейси. Ёра 34. Шумо чандиш мегӣ? 36. Ё 36, бозор 34 шука айсас бародаро, дақиқа додагишу нест. Нарх навои бухои ёш ёш. Ина бародаро, бақа тағойҷон бақара чанд гуфте? Немира. Не хай гуфтам нарх навора бифаҳмем. 48. 48? 4800 сомонӣ шу мега бухои ёш барои калон кардан. Бозор чанд шукар тағои? Бозор чанд шукар? 88 ҳарча? Ҳарча 8800 сомон кард. Дақиқа додагиш нест. Бухои ёш. Раҳмат калон тағоиҷон. Миннатдор. 37 нимаш кана мира. Бухача ё? Ғнаҷина. Ғнаҷина ё? Чанд мегӯ ака? 4100 сомониш мега бародарои ғнаҷина. И акам чандиш мега? 3500 шкайсан бародаро, дақиқа додагиш нест. Акаҷон ира чанд гуфтӣ? Бақача ё? Бақача ё? 4500 сомониш мега. И бозор чанд шка? 4000 сомон бозор кардиш бародаро, мега дақиқа додагиш нест. Ишам бақача. Иша чанд мегӯй ака? 5. Яъне бақаи калонтарака 5000 сомонӣ. Бозор чанд шка? 5 кардам. Шумо чандиш мегӯӣ? 5300. 5300 мега, бозорда 5000 кан, дақиқа арзони бад надодиша. Раҳмат калон ака. Тағои чандиш мега ира? Чандиш мега тағои? Бозор кардиш 4.5 ё шумо мегӯед? Мо мегӯем. Бозор чандиш кард? Бозор 41. 4.5 меган бародаро, бозорда 4100 кан, ба қача дақиқа додагиш нест. Ба қачаҳои ёш ёш. Ина бародаро, ба қачаи майда 3800 сомониш мега. И бозор чандиш кард? Бозор ака 34 кард. 3400 сомон савар кардаш, надодаш. Ина бародаро, ба қачаки ёш. Ира чанд мегӯяд ака? Ирам 3800. Бозор чандиш кард? 3250 сом бародаро бозор кардаш, додагиш нест. Тағои бухачай ё? Ғанаҷина чандиш мегӯӣ? Ғанаҷина 5000. Ғанаҷина 5000 сомон. Бозор чанд кард? Бозор чанд шуд? 42 4200 сомон бозор кардиш бародаро, дақиқа бухачара 6000 сомон. Тағои бозор чандиш кард? Шумо чандиш мегӯӣ? 6 мега, бозор 5. Қача ёш. Тағоиҷон ира чанд мега бухара? Ғинаҷина ё? 3000 сомониш мега ғинаҷина. Бозор чанд шикар? 2700 сомон. Ина 3000 мега, 2700 надодаш. Ирам ғинаҷина тағои? Иша чанд? Муха ё? Ишам 3000 мега, 2700 надодаш. Нарх навои ғинаҷинахо бародаро. Раҳмат калон тағои. Тағоира чанд меге? 4.5. Ғинаҷина ё? 4.5 сомониш мега ғинаҷина. Бозор чандиш кард? 4-ш кардеса. Бозорда 4000-ш кам бародаро. Додагиш нест. Ира чанд меге тағои? Бухай ё? 5400 сомониш мега. И бозор чандиш кард? 5200 бародаро бозор кардаш. Қача ёш. Тағои ғинаҷина кай? Чандиш мегӯед? 400. Инаи 4100 сомониш мега. Бозор чандиш кард? 4000 надодак. Надодӣ? Ина бародаро худтон фаҳмидед. Ина бародаро, ғанаҷин 5000 сомониш мега. Бозор чандиш кард ака? 42? Бозорда бародаро 4200 сомониш кард. Ғанаҷина 5 мега, да 4200 надодагиша. Ира чанд мега ака? Бухача ё? 4800 сомон. Бозор чанд кард? Бозорда 4200 шуд. Бухача бародаро. Ишам бухача ё? Ира чанд мегӣ? 3400 сомон ғанаҷина. Ира бозор чанд кард? Бозор чанд кард? 3100 сомон бозор кардиш. Бародаро нарх. Ишам бухача ё ғанаҷина ниёша? Чанди я ниёш? 3500 сомон. Ё ғанаҷина 3500 сомон. И бозор чанд шуд? 3050 сомон бозор кард бародаро. Дақиқа додагиш нест. Нарх. Тағои ғанаҷин та чанд гуфтӣ? 4600. 4600 сом ғанаҷини аҷоиб, қадрози зур даст. Бозор чанд шикар? 4200 шикар сам бародаро, дақиқа додагиш нест. Ака ира чанд мегӯӣ? 36. 3600 сомониш мега. И бозор чанд шикар? 33. Бозорда 3300 сом шикар. Ина бародаро, ғанаҷин чанд? 2800? Ина 2800 сомониш мега ғанаҷина. И бозор чанд шикар? 24 2400 сомониш бозор кардаш бародаро, дақиқа додагиш нест. Раҳмат калон. Акаҷон ира чанд гуфтӣ? 3500 сомониш мега ғанаҷина бародаро, бо савдо мешавад. И бозор чанд шикар? 3000 шикар бародаро. Раҳмат калон ака. Ютубда канал дора, мега нарх наво. Акаҷон, ира чанд гуфте? 3,5. Ғнаҷина, бародаро, 3,5 ҳазор сомониш. И бозор чанд шикар, ака? 31, 3100 сомон бозор. Тағоира чанд меге? Бақачаё ғнаҷин? Ғнаҷина ё? 3000 сомониш мега, бародаро. И бозор чанд шикар? Не, 27 ним. 27, 27 ним, 27. 2700, 2750 сом бозор кайс аст, бародаро, дудаги. Ира чи майда, ака? Ин ака 1350 сум кадаст. Кардаисам шо? Шумо чандш меге? Ман 1,5. 1,5 ҳазор сомониш мега, бозорда 1350 сом кайса. Додагиш нест. Ғнаҷина ки майда. Бақачаё ғнаҷин? Бақачаё? И бақача абдаст, бародаро. Ина, бародаро, гусалаҳои навширагӣ, ғнаҷинай. Чандш мегӯй, акайра? 25, ака. Салом алейкум. Салом алейкум. 25 бо савдо мешавад, акаҷон. Ман иша 28 мегӯям, бо савдо мешавад. Ира 2500 сомонӣ мега, бо савдо мешавад, ира 2800 сомонӣ. Иша ҷура ҷура 2000 кесан, 18 кесан, 2018 50 кесан. 1850, 1850 то 22 23 кесан, акаҷон. 2200, 2300 шикайсан, бародаро, додагиш нест. Нарх навои. Ина молои таъдули молои дроз, яка, молои мешидари, ака. Ширхӯран. Оло ширхӯран ё? О, ҳам шир мехӯранд, ҷура, ҳам ришка мехӯранд, ҳам алаф мехӯранд. Ина, бародаро, бақача. Ира чанд гуфта, яка? 5,5. Бозор чанд чика? Бозор то 44 кеса. То 4400, бародаро, бозор кайс ҳастеш, 5,5 ҳазор сомониш мега, тайёр. Майли, ака, раҳмат. Тағоиҷон, чанд мега ира? Бақача ё? Не, бақачара 4,5 ҳазор сомонӣ мега. Иша чи, ака? Ҳамоа ё? 4,5 ҳазори шумода. И бозор чанд шукар? Бозор гап мезанем, харидор. Савдо мешавад. Мақсад, ягон кас ягон нарх шукар? Ҳоли шукар нестам, бародаро. Ира чанд мегӯй, ака? Харома? Ира 45. Ғнаҷина ё? Не, ғнаҷина 4500 сомонӣ мега. И бозор чанд шикар? Бозор? Чор. Бозорда 4000 шикар.